дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Олимпиадаи байналмилалии математикаи Анкор IMC 2025 иштирок намуда буданд, бо дастовардҳои назаррас ба ватан баргашта бо шукӯҳи ифтихор пешвоз гирифта шуданд. боиси хушнудист ки ҷавонони боистеъдоди тоҷик дар олимпиадаи сатҳи байналмилалӣ аз фанни математика AMC иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. боиси зикр аст ки намояндаҳои тоҷик соҳиби 51 медал гаштанд ва дар байни 13 давлат ин яке аз нишондиҳандаҳои беҳтарин мебошад. заминаи ин нишондиҳандаҳои сатҳи баланд ин таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои муаззами миллат ба самти таҳсилот, дарёфти истеъдодҳо ва аз ҷумла таъмини шароит барои татбиқи дастовардҳои истеъдодҳои ҷавон мебошад. Олимпиадаи мазкур 12 декабр дар пойтахти шоҳигарии Камбоҷа шаҳри Пномпен бо иштироки беш аз 1600 нафар хонанда аз 13 кишвари осиёӣ баргузор гардида рақобат дар он дар сатҳи хеле баланд сурат гирифт. дар Олимпиадаи байналмилалӣ аз фанни математика ки дар шаҳри Пномпени шоҳигарии Камбоҷа бо иштироки зиёда аз 13 давлат баргузор гардид, сазовори ҷойи аввал гаштам. албатта ки рақобат хеле шадид буд, аммо бо саъю кӯшиш ва заҳмати зиёд сазовори ҷойи аввал гаштам. мехоҳам миннатдории худро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бирасонам. ин ҳама дастгириҳои пешвои муаззами миллат аст ки мо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва хориҷ аз кишвар иштирок варзида сазовори ҷойҳои намоён мегардем ва давлати худро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамоем. боиси ифтихор аст ки хонандагони тоҷик дар ин сабқати бонуфуз маҳорати баланд нишон дода сазовори 51 медал аз ҷумла 14 медали тилло, 17 медали нуқра ва 15 медали биринҷӣ гардиданд. ман имрӯз хеле шод ҳастам ки дар олимпиадаи IMC дар давлати шоҳигарии Камбоҷа яъне сазовори ҷойи аввал гаштам. ин боиси ифтихор аст ва ман кӯшиш мекунам ки яъне бисёр дар чунин олимпиадаҳо иштирок намоям. ҳамзамон 5 нафар намояндаи навраси Тоҷикистон бо ба даст овардани холҳои баланд ба гурӯҳи беҳтарин иштирокдорони олимпиада шомил гардида номи кишварро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардоштанд. ин натиҷа бозгӯи сатҳи баланди омодагии хонандагони тоҷик ва таваҷҷӯҳи рӯзафзун ва рушди истеъдодҳои наврасон мебошад. дар олимпиадаи IMC дар ҷумҳурии Камбоҷа сазовори ҷойи сеюм гаштам ва дар оянда боз кӯшиш мекунам ки номбардори падару модар, кишвар ва ватани худ гардам. маврид ба зикр аст ки санаи 17 декабри соли равон дар шаҳри Пномпени шоҳигарии Камбоҷа ёддошти тафоҳум байни Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳои Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Академияи БРИКС ба имзо расид. мазмун ва муҳтавои ёддошти тафоҳум ба таҳкими ҳамкориҳо дар самти дарёфт, рушд ва дастгирии хонандагони болаёқат, ташкили барномаҳои муштараки таълимӣ ва илмӣ, баргузории олимпиадаҳо, озмунҳо, семинарҳо ва курсҳои такмили ихтисоси омӯзгорон равона гардидааст. ҳамзамон санъат, табодули таҷриба дар истифодаи усулҳои муосири таълим, технологияҳои рақамӣ ва ҷалби мутахассисони варзидаи ҳарду ҷонибро пешбинӣ менамояд.